дуруди бепоён ҳамгиёрони гиромӣ. имрӯз мехоҳам, ки аз забони як нафар бисёр бародари муҳтарами мо ҳоҷӣ муҳаммадшоҳ муродзода дар бораи зарари нос ва оқибатҳои он барои шумо ҳикоят бикунам ва инро бояд ҳар яки шумо донед, хоҳ зан ва хоҳ мард. Зарари нос ва оқибатҳои он. ба дидани беморе рафтем, ки писараш бо мо дӯст буда, ҳукми шогирдӣ низ дошт. бемор рӯзҳои охирини ҳаёташро аз сар мегузаронид. фарзандон ва хешон маҳзун ва гирён наздаш буданд ва ӯ гоҳ-гоҳ ҳазёнгунон чашмонашро кушода ба ҳамсараш менигарист ва бо шиддат дасташро бар даҳон мезад. завҷааш бо овози баланд ба бемор хитоб кард: андак сабр кунед, одам фиристодам, ҳозир меоранд. гӯён ӯро ором мекард. ин гуфтору кирдор чанд бор такрор ёфта бошад ҳам мо чизеро нафаҳмида дар ҳайрат будем. аммо пас аз он ки бемор боз ба ҷунбиш даромада монанди гадоён дасташро пеши дароз кард ва бо овози хаста илтиҷокунон нос, кампир нос гуфт, мо фаҳмидем, ки ин ҳаракатҳо ва илтиҷоҳо ҳама барои нос будааст. дандонҳои зардгашта, камбудии нафратовари атрофии лабон, бӯи нохуши даҳон ва риши сафеди доғдоршудааш низ гувоҳи суханони боло буданд. модоме ки нос мехоҳанд, чаро намедиҳед? Пурсидем мо аз писари он кас. пас аз кашидани нос худро нигоҳ дошта натавониста, ҳатто ҳоҷатҳои инсониро бехабар аз худ дар ҷои хоб мекунанд, ки ин ташвиши мо ва модарро чанд бор зиёд мегардонад ва мо маҷбурем, ки дар ҳар бор ҷойи хоб ва либосҳояшро иваз кунем, ҷавоб дод писар ва дар чашмонаш ашк пайдо шуд. ӯ ки аҳли фаҳм буд, бо таассуф суханашро давом дод. аслан ман аз хизмати падар хаста нашудам ва шикоят ҳам надорам, зеро дар охири умр хидмати падар кардан ва дуояшро гирифтан давлати бузургест барои ҳар фарзанд. лекин хастагӣ ва шикояти ман аз дигар тараф аст. инсон бояд дар лаҳзаҳои охирини ҳаёт вақти мурдан калимаи шаҳодат хонад, зикри худо гӯяд ва дар фикри саломат бурдани муқаддасоти чизи худ имонаш бошад. вале афсӯс, ки ман дар падари азиз акси ин ҳолро мебинам. дар ҳақиқат имрӯз бисёре аз мардумон, ҳатто баъзе азиёёну рӯшанфикрон, пирону ҷавонон ва занону духтарон ба истеъмоли носу сигор ва нашъаву арақ машғуланд ва ин амали зишти худро кайф меноманд. ба истиснои зарарҳои тиббӣ, яъне аз даст додани саломатӣ, заиф ва ногиро таваллуд шудани фарзандон, исроф кардани пулу мол, вайронии оила ва баъзе аз кирдорҳои ношоиста ва қабеҳ низ аз ин тоифа содир мешавад. агар поини кор ва оқибати кайфашон чунин бошад, вой бар ҳоли онҳо. бузургон фармудаанд, ҳушёрӣ беҳтарин кайф ва сархушист. андеша намудан ба мазмуни ин суханони воло ва амал кардан ба кори он кори хиратмардон аст. дар зиёфатҳо болои дастархон нос кашидан ва ҳам дасти носолуд бо шарик дар як табақ таом хӯрдан, гӯшт пора кардан, чой гардонидан ва ё нос дар даҳон бо касе сухан гуфтан, зери курпа, гилем ва ё дар бехи деворҳо партофтани носи даҳонро аз бисёр касон дида мешавад, ки аз бехирадӣ ва беадабии ӯ дарак медиҳад. дар ин ҷо як нуқтаро ҳам бояд хотирнишон кард, ки аз бӯи нохуши даҳони носкашон ҳатто малоикаҳо озор меёбанд ва нафрат мекунанд. бинобар ин пас аз шуста равонидани бӯи даҳон ба масҷид даромадани онҳо ҷоиз аст. дар китобҳои мӯътабари фиқҳ носро, ки кӯфтаи тамокуст, исроф, ҳаром ва шиканандаи таҳорат буданаш, яъне дар қатори шиканандагони таҳорат ҷойгир шуданаш маълум шуда бошад. бояд донист, ки даҳон ва кому забон яке аз покизатарин ва муқаддастарин аъзои инсон мебошад, зеро он маҳалли иқрори имон, тиловати қуръон ва зикри худост. пас сазовор нест, ки чӣ гуна ва дар кадом ҳолат тайёр кардани он номаълум аст, нопок созем. бале дӯстони азиз, дар ҳақиқат агар тасаввур кунед, ки як одами носкаш бо шумо нос дар даҳон суҳбат мекунад,
ман махсусан аз ин нафрат дорам. Бародарони азиз, ба он нафароне ки нос мекашанд, ин гуфтаҳои мо сахт нарасад. саломатии худро эҳтиёт кунед. Саломатӣ барои зиндагии инсон муҳим аст. Боқӣ бо канали мо бошед.